Бародаро, ҳама ба ассалому алейкум. Магазин ба дута коробкаи калон калон омда соз мебинем, ва чизе ва чизе. Короче, хеле ин ё хапи планшетҳо бурорем фурӯшда. Коробкаро омадааст. И планшетҳоро монем. Ин чи, брат? Ин чи ин коробка ма ҳайрон? Ассалому алейкум. Коробкаи калон калон. Салому алейкум. И коробкаи калон, коробкаи Кронер, коробкаи Кинг. Ай коробкаи Кронер Кинг агар ба ёд тамоша, бародаро, мо мошинка мефурӯшем, ман хеле аксессуар, техника, битавай техника мефурӯшем. Ва и коробкаҳо бошад, озе нигоҳ кунед чиҳо ҳастанд. Ман аввал ябор нишонтон метиҳам, баъд шумо хади баъд чақчақ мекунед. Нигоҳ кунед, Тифал, дутта Тифал, не, пылесоси беспроводной. Так, бо чи ҷада? Миксер, миксер, миксер. Ҳам миксера чӣ будан, духтаро хушу медонанд, апо хушу медонам миксер чия. Мясорубка. Так, Тифал, Тифал. Тифал. И якта дига бо ещё Тифал. И оз як дақиқа, ёша исмоном ака. Ана чизое ки шумо дидесем, бародари азиз, ҳама ина: мясорубка, миксер, Тифало, бо че ҷада? Ини пылесоси беспроводной, да? Пылесоси беспроводной. Ана ин коробкара моз мекушам, чиз инам не кайрӯи сураташ маълум ки чия дадраш. Ну, як бор мекушам, шумо нишон метиҳам. Ина нигоҳ кунед. Ана ин коробкада дадраш чи аст? Ҳозир мебинем ядуя. Нигоҳ кунед. Ай фирмаи Кинг техника дутта. Дутта ай фирмаи Кинг техника и чи ай? Як, ду, се, бисмиллоҳи раҳмону. Опа. Ана боша пылесос. Дуттам хеле пылесос. Ҳар якта подаркае ки дар инҷа шумо қариб бинед, 10-та, 12-та подаркай, основной подаркаҳо ҳамира диден, ино ҳама ино подаркаанд барои одамое ки дар магазин мо дар ҳамин мо харидорӣ мекунанд. Мо дигар ҳозир қоидаҳоша мефаҳмонем шумода, ҳамин рӯз ё ки пагода видео шуда аллакай мебурояд. Ва ҳам хеле подаркаҳо мондесем дига. Подаркаҳои мелочёвка дига монданам бас кардем. Ҳозиражда. Ҳозиражда хеле подаркаи калон мондагем, мисол хеле коғаз агар касе ки гирифта бошад, ҳам хеле коғаз касе ки магазин мо гирифта бошад, ина аксияи 100 гуфта, ҳам хеле коғаз аксия қатӣ чикор мекунад? Бемалол омада иштирокчӣ яъне хеле бозиҳо шуданаш мумкин аст. Касе ки магазин мо телефон мехарад. Барои харид кардан бошад, рақамҳо дар рӯи экран, ҳамин рақамҳо бемалол муроҷиат карданатон мумкин аст. Ҳатман оператор шумо дар оперативно ҷавоб медиҳад. Одамое ки фарқ надорад, ай куҷое истода мехаранд, ай дигар шаҳрҳои Россия ё ки омада мехаранд телефон ай магазин, ё ки Тоҷикистон равон мекунанд, ҳама иштирокчии аксия мешавад. Так что барои маълумоти пурра гирифтан дар канал обуна шуда монед, ҳамаи маълумотҳоро мефаҳмонем. Ва магазин бошад ҳамарӯза кор мекунад, соати 10 саҳар то соати 10 бегара магазин омада коғазаки аксиятонам гирифта рафтанатон мумкин аст. Худтон эҳтиёт кунед, қадри шумо буд Умедҷон ва магазини Реалфон.